ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои наву рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. заминҳои фурӯшӣ аз территорияи душанбе ҳам ҳастанд. агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсул, ягон аппарат, ягон чизе ки барои реклама кардан, барои фурӯхтан бошад, марҳамат сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои карамода роӣ кунем. дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза наврасаи заминҳои фурӯшӣ аз территорияи душанбе, квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри ҳисор ва заминҳои фурӯшӣ аз территорияи данғара ва аз хонаҳои фурӯшӣ бо нархҳои арзон ва қимат аз территорияи душанбе, ваҳдат ҳисор, турсунзода, шаҳри ваҳдат, кулоб ва турсунзода ва дигар тарафҳои рӯдакӣ ва файзобод убшин дигар тарафҳо ҳастанд. ва ҳам главни видео аст ки душанбеда замини фурӯшӣ аст ки срочно бисёр дар комментария хоҳиш кардем. ва дӯстон азиз, чизе ки барои реклама кардан бошад, марҳамат роӣ кунед, реклама мекунем ва курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 118 сомону 5 дирҳам. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо кунем. марҳамат мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба якум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочно қарор дорад дар шаҳри ҳисор, сентри ҳисор дар бадро ки доми нав ҳастае ва сехонага, чорхонага мешавад. яъне ки 80 квадрати метра метавонем ки даже 5 хонагам кунем. обшим чанд хонагаш ахтон интихоб мекунем. дар 8-ум мошина қарор дорад 80 квадрат дӯстон азиз. дар тирезаҳои главни часпондага аст, мақсад ki фақат шкатур, монтаж ва дигар короша ремонтша хатон ба дилтон мекунен. лифтам дорад. ремонтҳои заму намеша хатон ба дилтон мекунен. сентри ҳисор доми нав астае 80 квадрат даже мақсад 5 хонага мехоҳем, 4 хонага мекунем, чанд хонага хоҳем хатон мақсад ки чӣ мекунем. хоб дастрочно мегад мефурӯшем бо нархи 310 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. якумаш рақамҳои Билайн Тоҷикистон ахираш 44 дастӣ кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия, инам хеле номер аст, ахираш 11 иш WhatsApp дорад, прамои WhatsApp-ош кор мекунад ва рақамошам кор мекунад. 310 000 сомонӣ аст бо муомилаи хуби хуб дорад дар шаҳри ҳисор, ҷои беҳтарин, ҳама чи тагшуда ҳаст. марҳамат дигар маълумотшо аз рақамошон гирем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон срочно қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, ҷамоати деҳоти Истиқлол дӯстон азиз, ҷои беҳтарин, ҷои ободӣ, гирдванаш ҳама одамо зиндагӣ доранд. шаҳри ваҳдат, ҷамоати деҳоти Истиқлол. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки обшим 4 дар хона дорад ки хонаҳо дуташ мақсад ки 6 ба 3 аст, дутагаш обшим дурошо калон калон астае. хоб якта баня дуруш да байни калидор, якта дӯстон азиз адел набо калидор, хоб ва гирдванаш маҳкам, мактаб дар пешае, магазин дар пешае ва масҷиди калони барои 5 вақта мегад, барои ҷумъахониам дар пешае. ҷои нағз дӯстон азиз, бо обшим шифроша мегад ай волгоградския, шифрои оригинал мегад дӯстон азиз, бо чуворша мегад тахтои оригинал российския. ҳамира мега хидмо мегад, яъне ки сос кардага мега ягон мақсад ки хеле безеб нест, мега мақсад ки хонара проектҳои бо сифати ҳамин чиёша маҳсулоташа бо сифатҳои оригинал ки соҳибаш мега худмо кардага барои худмо намега хай бо сум наркошда фурӯш намондиан. боз як камазиам хеле қумам дорад. хоб обшам дӯстон азиз ҳаст, фақат ки свеча мегзарем, обуш дариҷа ҳаста 190 000 сомонӣ аст, бо муомилаи хуби хуб дорад. 190 муомила дорад. якумаш рақамҳои Мегафон Тоҷикистон дастӣ, дуюмаш рақамҳои Россия прамой ва WhatsApp дорад. бештари маълумотшо ки инчунин ҳуҷҷатошон мегад 100% срочно бо муомила дорад. мегзарем ба сеюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки срочно бо нархи арзон ва обдор. замин қарор дорад дар ноҳияи данғара, деҳаи каромат ба номи Исмат Шариф дӯстон азиз, ҷои беҳтарин астае, ҷои ободия мегад, обшам ҳастае. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки гирду ваношда одамо зиндагӣ доранд, обшам мега ҳастае ва одаме ки боша мега хонаша мебардора, мақсад ки свеча мегзорона. кӯча мега ов дора мега, хеле маълумотша соҳибош пешкаш кардагае. нархи замин мегад 23 000 сомонӣ аст дӯстон азиз, бо камтар муомила мешавад. якумаш рақамҳои дастии Тоҷикистон ахираш мақсад ки Вавилон 12-11, дуюмаш рақамҳои Россия прамой кор мекардаги ахираш 70, рақамҳои Россия WhatsApp надорад тоқа, рақамҳои холия ва сеюмаш рақамҳои 44 ишда WhatsApp холия. рақамҳои 77 прамой кор мекунад бе WhatsApp, дуюмаш рақамҳои сеюмгинаш ахираш 44 ишда WhatsApp дорад. 23 000 аст бо муомила доштае. 8 сотиқ замини ҳамвор. хоб кадоми шумо ки маъқул аст ки мақсад ки мехарем, занг занем, бештар маълумот гирем, бо ягон сум муомилаи хуб дорад, марҳамат занг занем.
мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, пеши бозори Фаровонда. Духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад, 55 квадрати метр, бо обсвои таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, калидор, кондитсионер, термис ва телевизор, обшим ремонтҳои беҳтарин, мақсад ки ремонтош мегӯяд нав кардагӣ, пеши бозори Фаровон. нархи квартира мегӯяд срочная 380 000 сомонӣ аст, бо муомилаи савдо дорад. обшим сталин машина, мақсад кондитсионер ҳамаша дорад, бо иша иша намедонам мақсад ки метавонед бо маслиҳат мекунен 380 бо муомила дошта квартира тоза ва озода пеши бозор ҳама чиз дар наздаш. خب رقم‌های سوپشون هست مگافون کدام تو که می‌خریم بیشتر معلومات از همین رقم‌ها گرفتون عزیز. شما دام اگر هم خالی کوارتیرهای فروشی، خونه‌های زمینی، زمینی خالی، یگان ماشین، یگان تکنیک، یگان آپارات، یگان محصولات، چیزی که برای فروختن باشه مرامت صورت معلومات در رقم‌های 885 1225 واتساپ این مدت اینا بالا بوده اکراندا همین در اکران در ویدیو آینده فروش رقم می‌کنیم. لایک رو بزنید تا آخرش تماشا کنید دوستان عزیز. از شما خواهش که سیلک نواری در واتساپ ایمو پادیساش کنید. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Зарафшон гуфтага аст. номи пешинаш мегӯяд ҳоҷи Катаган. ҳамин хел маълумото шаҳри Ваҳдат дӯстон азиз, хеле маълумотша мегирен. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки обсвет ҳаст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, аделни ҳамаи шароитош мегӯяд ҳаст. шароитош мегӯяд 4 хона мегӯяд аделни кухни, аделни ванна, аделни ҳоҷатхона, аделни дӯстон азиз, бо аделни подвал. обшим ҳамаш қоидавӣ аст. ремонтҳои беҳтарин дӯстон азиз, мақсад ки ҳамаш қоидавӣ. хоб дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 420 000 сомонӣ ки боз муомила савдо ҳам дорад. хоб рақамҳои соҳибшон аст, рақамҳои мегафон, дар рақамҳошон ватсап ҳам доранд. кадоми шумо ки мехарем бештари маълумотро аз ҳамин рақамҳо гирем дӯстон азиз. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкро разани фаромӯш накунед ва аз барои хотири меҳнатои мо ҳамин навори моро дар ватсап имо дигар сайтҳо силкаша подлисаш кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. об ва свет ва качалка дӯстон азиз, мақсад заминӣ ҳаст, бо обам ҳаст. об ду намуда намедонам бо маълумотша мегирем дӯстон азиз, обуш мегӯяд доимия ва светам дорад. ва алиш ҳамаша ба ягон квартира ки дар территорияи гипразем боша мегӯяд ёки сахвада мақсад ёки мардон боша мегӯяд, мақсад ки алиш ҳамин хел вариант алиш мекунем. агар мақсад ки мошинам боша хай пешкаш кунем дӯстон азиз. хоб нархи хона сумакӣ бошад 400 000 сомонӣ аст, бо муомилаам дорад. гирдванаи хона маҳкам, обсоечам аст, ремонтҳои хуб, марамат дӯстон азиз, территорияи Шайнак даҳед. ягон саволҳои иловагӣ боша марамат занг занед ва шумо агар ягон ҷо хона, замин, квартира ки лозим боша дар комментария мо нависед. мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо видео карда ба шумо пешкаш мекунем. фақат лайка фаромӯш накунед, албатта гузорем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочная, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Гипразем, кӯчаи Навбаҳор. обшим Навбаҳор 2 дӯстон азиз, шаҳри Душанбе, Гипразем, кӯчаи Навбаҳор 2, канечкаи маршруткаи 58. якхонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад, 36 квадрати метр. дом намедонам 6 ошона ёки 12 ҳамтария, хай бо худтон ҳисоб кунед. хоб ошхона, баня, кухни дорад. таги якум ошона бо аст, ҷои мақсад ки цоколни квартира аст. хоб ремонтҳои хуб аст дӯстон азиз. хоб дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 275 000 сомонӣ аст. бо хай муомила мешавад. ягон саволтон боша, ягон маълумотҳо иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин квартира фаҳмидан, рақамҳои ҳисобшон аст билан марамат занг занед. дӯстон азиз, мо реклама мекунем. хона, замин, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад марамат, рақамҳо дар болои экран аст. ахираш 20 ватсап имо дорад. чӣ реклама дорем марамат рӯй кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда мемонем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда, дар якум микрорайонда. якхонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад, 46 квадрати метр. бо обсвои таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад дӯстон азиз, мақсад ки ҷои хуб мегӯяд пеши поликлиника даҳед. хоб дӯстон азиз, кухни гарнитур дорад, холодильник дорад, мақсад ки люстрои фасл задага аст, пардаҳош қатиш метия мегӯяд, термис ҳам дорад дӯстон азиз ва плита ва решотка задага аст дар якум ошона пеши поликлиника. нархи квартира мегӯяд 225 000 сомонӣ аст, бо муомила савдо мегӯяд мешавад.
خب رقم‌های حسابشون هست مگافون کدام تو که می‌خریم بیشتر معلومات اساسشون گیرن سروچنای با یک گوسون معامله داره ریموتش هم ریموتای بهترین آشخانه بانیامش عدلنم یک خونگی در یک موشه 46 کوادرات در کامنتر بسیار خوش کردن که از سراتورای رگر کوارتیر شوی نه با شما کوارتیر ارزان با همیرا معامله میکردیم سون عزیز سروچنا خب زنگ زنی معلومات گیری میگذاریم با نهم کوارتیر فروشی است قرار دارد در شهر دوشنبه نویه شما محسوب عزیز معلومات پورا تاریخ تلفن خب دوستان عزیز دو خانگی کوارتیر است که در سیوم ماشین قرار دارد 47 کوادرات متر باب سوی تامین است حجتخانه آشخانه بانیا کوخونی دارد دومی کریپیچ دومی چور آشونه است در سیومش قرار دارد مقصد که ریموتش میگه 80% میگه آماده خب مقصد رنگ و برو هم خیلی چش موندگی است دیگه مقصد که چش کدگی شپکیلوفکه ماش کدگی است خیلی در نوار معلومه نرخ کوارتیر میگه 230,000 سومونی است با معامله هم دارد چون عزیز خب رقمشون است مگافون زنگ زنه بیشتر معلومات گیرین سوید میگه اوبش هست خیلی بسیاری بعد تکرار میکنیم کدام تو که اگر خریدار که باشین زنگ زنه سوالای پراتون از این رقم گیرین مرا میگذاریم با دهم خانه فروشی نازی حولگی نوبتی است قرار دارد در شهر ایسو شهرک شرورا دهه ارتباز دوستان عزیز 3 سوتیق زمین دارد که 3 سوتیق زمین 3 در خانه کردگی است اوبس میگه دوراد اوبس وید هست حمام یعنی که بانیا عدلنیه حجتخانه عدلنیه علوخونه دارد دوستان عزیز خب خانه های برکه قطعی مقصد که آشخانه بانیا علوخونهش عدلنی اوبس وید هست نرخ خانه میگه 150,000 سومونی است با معامله سودا هم میگه میشود خب شخصون که لازم است با 150 معامله داشته رقمش است میگفو کدام تو که میخرین زنگ زنین بیشتر معلومات گیرین و شما در یگم محصولات یگم خانه زمین کوارتیر ماشین چیزی که برای رقم کردن باشد رقم برای رقم کردن 885 1220 واتساپ دارد مرا در همون نمره گفتگی من بود در بالا اینا اکران هست بالا بوده کبود خب چی رقم باشه مرا رو که رقم میکنه فقط لایک و زن فراموش نکنید نوارا تا آخرش تماشا کنید میگذاریم با 11 زمینی فروشی نازی حولگی است دوستان قرار دارد در شهر دوشنبه پایتخت در طرفهای زرافشان یعنی که طرفهای سینا دوستان یعنی که طرفهای سینو آپشن معلومات پورش با اختیار میگیرین نمیدونم که زرافشان گذاشته باشد همه خیلی معلومات صاحبشون نیستین 6 سوتیق زمین مساد است که دو در خونه فوندامنتش ریختگی است دوستان عزیز و علیش هم میشه میگه با یگو ماشین باشه میگه علیش میکنیم داکومنتش میگه 100% دوستان عزیز با خی مقصد که معلومات چه میگیرین نرخش میگه 90,000 سومونی است با معامله دارد و دوستان عزیز کردیت هم میگه 50% میشود با خی کدام تو که میخرین اگر مقصد که 50% پیشکی با 50% مصلحت میکنین وارینت های علیشی با ماشین و سوماکی 90,000 سومون است تریتوریای سینو تریتوریای زرافشان 6 زمین مونده مقصد که اکنون نمیدونم که گوشت قرار داره صاحبش دیگه معلومات پیشکش نکرده زمین خر باشن اگر شما با معلومات پرش ای رقمای این پایان بوده میگافون است زنگ زنه پرسین اگر شما دارم خرید زمین فروشی کوارتیر ماشین خونه چیزی که برای مقصد که برای فروختن باشه برای رکلام کردن مرامت رو کنیم و رکلام میکنیم و از کجا که با شما خونه زمین کوارتیر که لازمه نویسیم رو در ویدیو آینده پیشکش میکنیم و این بود نوار امروزی ما تو ویدیو آینده خدا نگهدار همه شما